Салом. Бинандаи барномаи хабарию таҳлилии Ахбори Озодӣ ҳастед. Имрӯз 26 феврал аст ва ман, Мумин Аҳмадӣ, бо ҳамкоронам дар хидмат ҳастем. Нигоҳе ба сархати хабарҳо. Маъракаи интихобот барои нозирону рӯзноманигорон дастнорастар шудааст. Мақомот гуфтанд, Радиои Озодӣ ҳаққи бозтоби интихоботро надорад. Фишор ба журналистон ва маҳдуд кардани озодии сухан ҳаст. Доналд Трамп гуфт, мумкин аст то охири ҳафта созиши истихроҷи маъданҳои гаронбаҳои Украинаро бо Владимир Зеленский имзо кунад. Раиси Додгоҳи Олии Тоҷикистон гуфт, ки Аҳмади Иброҳим, рӯзноманигори зиндонӣ, аз ҳукмаш ба зинаи болоии додгоҳ шикоят накардааст. Комиссияи марказии интихоботи Тоҷикистон бо ирсоли номае ба Радиои Озодӣ гуфтааст, ки хабарнигорони мо ҳаққи инъикоси раванди интихоботи Маҷлиси намояндагонро надоранд. Интихобот рӯзи 2 март аст ва ҳуқуқшиносон мегӯянд, дархости мақомот ғайриқонунӣ ва як талош барои пинҳон нигоҳ доштани қонуншиканиҳо дар ин корзори сиёсӣ аст. Тафсилот дар гузориши ҳамкорам Иршод Сулаймонӣ ва Барод Юсуфӣ. Комиссияи марказии интихобот ва райпурсии Тоҷикистон ба ҷои ҷавоб додан ба суолҳои Радиои Озодӣ дар мавриди сабти номи нозирони байналмилалӣ ва расонаҳои мустақилу хориҷӣ, ин расонаро огоҳ кард, ки ҳаққи бозтоб додани интихоботи парлумонии 2 мартро надорад. Тавре маълум шуд, на танҳо Радиои Озодӣ, балки тақрибан ҳеҷ расонаи мустақили дохилӣ ва байналмилалӣ, ба истиснои чанд расонаи русӣ ва расонаҳои давлатӣ, барои инъикоси интихобот сабти ном ҳам нашуданд. Мудири Маркази тадқиқоти журналистии Тоҷикистон Хуршед Атоуллоҳ мегӯяд, айёме шудааст, ки расонаҳо тавони бозтоби интихоботро надоранд. Интихобот воқеан як маъракаи муҳими сиёсӣ аст, ки дар он бояд рӯзноманигорон фаъол бошанд. Вале масалан, шахсан мо ба як шароите расидем, ки ҳар як газете ки дорем, як нафар корманд дорад. Мо наметавонем бо як нафар корманда ба ин кор банд кунем ва кори чопу омода кардани газета як су монад. Теъдоди дигаре аз масъулони расонаҳои мустақили дохилӣ низ дар суҳбатҳои бидуни сабт гуфтанд, ки интихоботи имсола чандон гарм нест ва кирои таваҷҷӯҳ намекунад, дар ҳоле ки ширкати хабарнигорони мустақил ва нозирони ғарбӣ як нав замонати қонунӣ ва шаффоф гузаштани интихобот ва бозгӯ шудани ҳақиқатҳои он дониста мешавад, баъзе номзадҳо аз рад шудани онҳо нигарон нестанд. Не, ва ё биёд, набиём, фарқаш чи? Масъалаи дохилӣ. Мана, масалан, мо баромад кардодим, ман бегонӣ уже дисодиам, ки аз Фейсбук паҳн кардани ахборот оиди интихобот бо воситаи истифодаи шабакаҳои иҷтимоӣ роҳандозӣ шудааст. Нозирони дафтари ниҳодҳои демократӣ ва ҳуқуқи инсони Созмони Амният Ҳамкории Аврупо низ бо баҳонаи муҳлати сабти ном аз мушоҳидаи интихоботи парлумонии Тоҷикистон даст кашиданд. Ҳуқуқшинос Ҷамшед Ёров мегӯяд, дар тамоми дунё аккредитатсия шудани расонаҳо дар замони интихобот барои тартиби кор аст, на ба маънои пайдо кардани ҳаққи инъикос кардани раванди интихобот. Агар дар дигар давлатҳо аккредитатсия ин як роҳ, як, гӯем, инструменти кафолати шаффоф гузарондани интихобот бошад, вале дар Тоҷикистони мо механизми фишор ба журналистон ва маҳдуд кардани озодии сухан ҳаст. Пас аз эълони истиқлол дар Тоҷикистон бори шашум аст, ки интихоботи парлумонӣ баргузор мешавад. Ба истиснои нозирони Иттиҳоди Давлатҳои Мустақил ва Созмони Ҳамкориҳои Шанхай, нозирони дигари байналмилалӣ то кунун ягон интихоботи Тоҷикистонро шаффоф надонистанд. Дар интихоботи парлумонии 2 марти соли 2025 барои 63 курсии парлумон 68 номзад аз ҳавзаи ягонаи умумиҷумҳуриявӣ ва 152 номзад аз ҳавзаҳои якмандатӣ мубориза мебаранд. Ҳоло аксари курсиҳои парлумон дар ихтиёри ҳизби ҳокими Халқи Демократӣ бо раҳбарии Эмомалӣ Раҳмон қарор дорад. Интизор меравад, ин вазъ тағйире нахоҳад кард. Додгоҳи Кӯлоб гуфтааст, ки ҳеҷ шикояте аз Аҳмади Иброҳим, рӯзноманигори зиндонӣ, барои бозбинии парвандааш дарёфт накарданд. Наздикони рӯзноманигор шикоят аз ҳукмро кори бенатиҷа медонанд. Онҳо мегӯянд умедворанд, ки арзашонро Эмомалӣ Раҳмон, президенти Тоҷикистон, мешунавад ва рӯзноманигорро авф мекунад. Тафсилот дар гузориши ҳамкорам Каюмарси Ато. Аҳмади Иброҳим, рӯзноманигори 63-солаи зиндонӣ, барои бозбинии ҳукмаш ба зинаи болоии додгоҳ шикоят накардааст. Додгоҳи шаҳри Кӯлоб дар моҳи январ ӯро бо гуноҳи пешниҳоди пора, тамаҷӯӣ ва ифротгароӣ ба 10 солу 4 моҳ зиндон маҳкум кард. Дар додгоҳ гуфтанд, ки Аҳмади Иброҳим ним моҳ фурсат дошт, ки аз ҳукм шикоят кунад, вале накард. Ӯ қаблан дар номае аз Рустами Эмомалӣ, раиси Маҷлиси Миллӣ ва писари раиси ҷумҳури Тоҷикистон, кӯмак хоста буд. Рустам Эмомалӣ, илтимос аз шумо 1000 бор илтимос мекунем, моро як бор гӯш кунед. Наздиконаш гуфтанд, ки пуле надоштанд то ба вакили мудофеъ бидиҳанд ва ҳамзамон шикояти такрориро аз ҳукми ба гуфтаашон фармоишӣ кори беҳуда донистанд. Онҳо гуфтанд, ки ҳушдор гирифта буданд, агар аз ҳукм шикоят баранд, дубора ҷазо сахттар мешавад. Умед доранд, ки президент рӯзноманигорро афв мекунад. Ҳамин гапҳои моро ба ҷаноби олӣ бирасонед. Биён тафтиш кунанд, худшон бикунанд. Ба доди мо нарасид. Дар додгоҳи олии Тоҷикистон шикоят накардани рӯзноманигорро ба маънои дигар шарҳ доданд. Шикоят ворид нашудан аз ин бармеояд, ки худи Аҳмад Иброҳим вобаста ба ан ҳамин содир намудани ҷиноят вобаста ба ҳукми мазкур розӣ аст. Баръакси иддаои раиси додгоҳи олӣ, Аҳмади Иброҳим дар номае аз боздоштгоҳ дастгир шуданашро ғайриқонунӣ ва қасос барои танқид номида буд. Ӯ боздошташро кори дасти раиси шаҳри Кӯлоб ва чанд муфаттиш донист ва дар номааш навишта буд, ки касе қонуншиканиҳои раиси Кӯлобро тафтиш намекунад, вале рӯзноманигоре ки аз кори ӯ танқид мекунад ба чунин сарнавишт рӯбарӯ мешавад. Раиси шаҳри Кӯлоб ба суоли ин ки то куҷо дар боздошти Аҳмади Иброҳим даст дорад, ҷавоби мушаххас надод. Нисбати Аҳмад Иброҳим гуфтем, ин салоҳияти мода намедорам. Рӯзҳои наздик дар ҳама мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқ нишастҳои матбуотӣ буданд. Шумо фикр мекунед, саволҳои ба худтон лозимиро додед ва ҷавоби лозимиро гирифтед. Аҳмади Иброҳим, сардабири нашрияи Пайк, дар моҳи августи соли 2024 бо гумони додани пора ба маъмури амниятӣ боздошт шуд ва сипас ӯро ба тамаҷӯӣ ва ифротгароӣ низ айбдор карданд. Худаш ҳеҷ яке аз ин иттиҳомҳоро напазируфт ва айбномаҳоро туҳмат номид. Созмонҳои байналмилалӣ ҳукмро ноодилона номиданд ва озодии рӯзноманигорро талаб карданд. Рӯ меорем ба мавзӯи байналмилалӣ. Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ва Украина сари тарҳи як созиш дар бораи истихроҷи маъданҳои гаронбаҳо дар Украина ба мувофиқа расиданд. Киев, ки муҳтоҷи кӯмаки Амрико дар ҷанг бар зидди нерӯҳои Русия аст, баъди ихтилофи назарҳо ба ин созиш ризоят додааст. Доналд Трамп рӯзи сешанбе гуфт, қарор аст охири ин ҳафта бо Владимир Зеленский, раис ҷумҳури Украина, созишро ниҳоӣ кунад, ки шароити истихроҷи сарватҳои азими Украинаро барои ширкатҳои амрикоӣ фароҳам месозад. Доналд Трамп афзуд, ки ин қарордоди бузурге хоҳад буд ва Зеленский мехоҳад онро имзо кунад. Раис ҷумҳури Амрико ҳамчунин гуфт, дар сурати имзои созиш барои поён додан ба ҷанг дар Украина шояд нерӯҳои посдори сулҳ дар ин кишвар лозим шавад. Русия гуфтааст, ирсоли ҳеҷ гуна нерӯҳои НАТО дар қаламрави Украинаро қабул надорад. Талоши Доналд Трамп барои зуд поён додан ба ҷанг дар Украина ин нигарониҳоро барангехт, ки мумкин аст Иёлоти Муттаҳида ба Русия гузаштҳои зиёде кунад ва ин сабаби таҳти хатар мондани амнияти Украинаву Аврупо шавад. Як намояндаи мухолифони тоҷик мегӯяд, маъмурони милисаи Фархор пайвандонашро зери фишор гузоштанд, то ба Тоҷикистон баргардад ва танқиду фаъолиятҳои сиёсиро бас кунад. Беҳрӯз Игамов узви гурӯҳи 24 аст, ки дар Тоҷикистон онро созмони ифротгаро номида фаъолияташро мамнӯъ карданд. Игамов рӯзи 26 феврал ба Радиои Озодӣ гуфт: мақомот дар ҳақиқат хостанд, ки ман баргардам ба Тоҷикистон. Ман инро ба гардан нагирифтам, ба хотире ки дар гузашта бачаҳое ки гурӯҳи 24 буданд, тарафдорошон, ҳар касе баргаштанд ба Тоҷикистон, онҳо ҳамашон мутаассифона ба зиндон чӣ карданд. Як моҳ мешавад ин ҳодисае, ки ба модарам шуда, ба бародарам як ҳафта пеш. Мутаассифона як соли ахир рӯзе намешавад, ки хонаи мо коркунои мақомот наяд. Масъулони шӯъбаи корҳои дохилӣ дар ноҳияи Фархори вилояти Хатлон ба зангҳои мо посух надоданд. Ба иттилои дарёфтии Радиои Озодӣ, аз моҳи ноябри соли 2024 алайҳи Беҳрӯз Игамов дар Тоҷикистон бо иттиҳоми ҳамкорӣ бо созмонҳои мамнӯъ парванда боз шудааст. Ва мақомоти вилояти Суғд ваъда доданд, ки истеҳсоли пахта, яке аз маҳсулоти стратегӣ ва муҳим барои иқтисоди Тоҷикистонро афзоиш медиҳанд, аммо маълум нест, то куҷо ин ваъда қобили иҷро аст. Соли гузашта тавлиди пахта, ки даҳҳо ҳазор нафар аз мардуми кишвар барои парваришу ҷамъоварии он кор мекунанд, кам шуд. Сабаби коҳиш чӣ буд? Фарзон Муҳаммадӣ гузориш медиҳад. Масалан, кишоварзони ноҳияи Мастчоҳ соли 2024 аз ҳар гектар то 13 сентнер пахта ба даст оварданд, ҳарчанд солҳои пеш аз 30 сентнер зиёдтар мегирифтанд. Аъзам Ализода, раиси ноҳияи Мастчоҳ, дар нишасти хабарияш ба рӯзноманигорон сабаби асосии онро чунин шарҳ дод: Зиёда аз 40 фоизи тухмие, ки дар ноҳияи мо мавҷуд аст, ҳамаш тухмиҳои техникӣ буданд. Як гектар заминанда чор панҷ намуд тухмиҳо будааст, алараш карда хоҷагии деҳқонӣ фурӯхтагӣ. Бархе раҳбарони шаҳру ноҳияҳои пахтакор омили дигари камчинии пахтаро ба номусоидии ҳаво, камбуди об ва нархи он марбут донистанд. 3-4 сол об камтар проблема шудагӣ, об ҳам тарафо наондагӣ, мардум пахти кишкада камтар зарарам дидагӣ, барои ҳамун пахта кишкадан худдорӣ кардагиданд. Соли гузашта Тоҷикистон ҳамагӣ 253,2 ҳазор тонна пахта истеҳсол кардааст, ки ба 73,5 дарсади нақшаи соли 2023 баробар мебошад. Иҷро нашудани нақшаи пахта имсол нигарониро дар сатҳи ҳукумат ба бор овард ва ин мавзӯъ ба таври ҷудогона дар ҷаласаи ҳукумати Тоҷикистон баррасӣ шудааст. Вазорати кишоварзӣ мегӯяд, дастур шудааст, ки истеҳсоли он дар солҳои оянда бештар шавад. Масъулони ҳукумати вилояти Суғд мегӯянд, имсол дар ин самт ҳамкориро бо Ҷумҳурии Ӯзбекистон мустаҳкам хоҳанд кард. Тухмиҳои аълосифат аз ҷумҳурии вилояти Фарғона, вилояти Тошканд, вилояти Намангон ворид карда мешавад ва ман боварӣ комил дорам, ки ин камбудӣ дар соли 2025 ислоҳ мешавад. Ин ҳам дар ҳолест, ки солҳои охир мақомот дар ноҳияҳои пахтакор деҳқононро маҷбур мекунанд, ки дар қисми зиёди заминҳояшон пахта коранд. Раёсати кишоварзии вилояти Суғд мегӯяд, бо ташвиқи кишоварзон соли гузашта кишти пахтаро дар шимоли Тоҷикистон 7000 гектар зиёд кард. Таваҷҷӯҳ ба кишти пахта баъд аз он зиёд шуд, ки раиси ҷумҳур Эмомалӣ Раҳмон аз кам шудани пахтапарварӣ дар вилоят изҳори нигаронӣ кард. Имсол низ чандин деҳқонон аз такрори ин раванд дар ташвишанд. Коршиносони соҳа мегӯянд, баръакс, дар чунин вазъ деҳқононро аз имтиёзҳову ҳавасмандгардонӣ бояд бархурдор кунанд. Пахта дар Тоҷикистон ҳамчун ашёи стратегӣ шинохта мешавад, ки ба давлат ҷойи кор меофарад, корхонаҳои саноатиро фаъолтар мегардонад, ба чорводорону сокинон хӯроку либос тавлид месозад ва тавассути он ба кишвар асъори хориҷӣ меорад. Сипос, ки то поёни барнома моро ҳамроҳӣ кардед. Бо роҳи содаву осон хабарҳои моро аз саҳифаи Радиои Озодӣ дар Телеграм ва Тикток пайдо кунед. Дар поёни барнома пайвандҳо гузошта шуданд. Агар шумо ҳам хабари муҳиме доред ва мехоҳед дигарон ҳам бидонанд, ба мо нависед. Таҳқиқ мекунем, дуруст буд, нашр мешавад. Худо нигаҳдор то барномаҳои дигар.